овозхони саршиноси тоҷик Зулайхо Маҳмадшоева дар саҳифаи инстаграми хеш аз ба зиёрати хонаи худо рафтанаш хабар дод. ӯ дар посте ки гузоштааст қайд кардааст ки барои тамоми ёру дӯстон ва пайвандонаш аз сидқ дуо мекунад. дар ин хонаи муқаддас баъд аз талаби имони комилу қабули зиёратҳом барои ҳамаи шумо ёрону хешу дӯстону наздикон аз сидқ дуо хоҳам кард. ростӣ хеле дар ҳаяҷонам, як ҳиссиётест ва гуфтан мушкил, вале метавонам гуфт ки ин беҳтарин рӯзи таваллудам ҳаст ки инҷо мегузаронаму барои худу барои ватани азизаму ҳамватанонам аз сидқ дуо мекунам. Зулайхо Маҳмадшоева 9 сентябр таваллуд шудааст ва имрӯз мавлуди худро дар хонаи худо ҷашн мегирад. ӯ дар вохӯриҳои онлайнӣ ба обуначиён ва мухлисонаш аз навгоние мегуфту ҳамеша таъкид мекард ки вақташ расад онро барои мухлисонаш ошкор хоҳад кард. Зулайхо Маҳмадшоева дар баробари сароянда будан ва тиҷорат низ машғул буда чанд рӯз пеш ӯро сафири яке аз ширкатҳои бонуфузи мобилӣ мегафон таъин карданд. навигари дигари Зулайхо дар имсол гирифтани дипломи ҳуқуқшиносии донишгоҳи давлатии миллии Тоҷикистон мебошад. мо барои Зулайхо Маҳмадшоева дар оянда низ муваффақиятҳои зиёдро таманно дорем. Ассалому алейкум, дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хусият, глянтови мастери ширкати Атоми. Дӯстони азиз, бисёр савол метиҳанд ки дар ширкати Атоми дар ҳақиқат дар чанд сум якум бор харид кардан дар кор. ҳозир моҳи сентябр дӯстони азиз, агар ҳозир шумо регистратсия шуде то моҳи март вақт доре ки якум харидро накунед. дар ширкати Атоми маҷбурӣ харид нест, яъне ки ҳар моҳ шумо харид надоред. ҳозир регистратсия шуде 6 моҳ муҳлат дорем ки якум харидро накунед, чизе хосте бихарем. агар ки дар 6 моҳ харид накарде, просто шумо аннулировать мешавед, ягон зарар надора. метавонед айсар бо баъди 6 моҳ регистратсия шавед. расходи кам дар ширкати Атоми асоси кора, яъне ки шумо зиёд сарф намекунед, вале дар муддати кӯтоҳ метавонед команда карда ба оиликои нағз бироед. барои ҳамкорӣ бо мо дар ширкати корейская косметикаи Атоми ба рақамҳои мо бинависед, мо шумода пурра кора мефаҳмонем. дар беҳтарин макон хеле дуо кардам дар ҳаққи худам ва ҳама наздиком, ҳама касое ки мара дӯст медоранд. нав гуфтум ки хоб мекунам ака ба ҳамун дуоҳо ки напай диляҷон мара табрик кардан. бисёр хурсанд шудам. дар ин рӯз бо ҳама дар хонаи муқаддас дуо кардистам. худованд ҳамаи шуморо ба ҳамин макон, ба ҳамин сарзамини муқаддас бирасонад.